дуруд бинандаи азиз, мо дар шаҳри турсунзода қарор дорем ва ин даромадгоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сардор 2008 аст ва ҳамон ширкате ки воқеан бо пешниҳоди як қатор маҳсулоти аллакай дар бозор машҳур мисли Симбо, мисли Кок, мисли Ҳавас ва ғайраҳо маъруфият дорад ва мо ҳоло хоҳем фаҳмид ки ин ҷамъият ба истеҳсоли кадом намуди молу маҳсулот машғул аст ва раванди корӣ дар ин ҷамъият чӣ гуна ба роҳ монда шудааст. хуб кӯлоҳи пур аз донаки офтобпарастро гиреду ба ҳозур нишаста тамошо кунед, чун мо шурӯъ мекунем аз истеҳсоли аз ҳама дӯстдоштатарин маҳсулоти Сардор – донакҳои Ҳавас. онҳо то ба дасти шумо расидан аз кадом марҳилаҳо мегузаранд? кор аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад. донаҳои офтобпарасти хом ворид мешавад ба ҳамин минтақа ва бо раванди истеҳсолӣ аз рӯи занҷираи муайян то нуқтаи бастабандӣ меравад. донакҳоро пешопеш таҷҳизот тоза мекунад. баъдан донакҳоро намак мекунанд. ин ҷо аз намаки баҳрӣ истифода мекунанд ки аз минералу моддаҳои муфид бой ва ба инсон хеле фоида дорад. бояд гуфт ки ин намаккунӣ дар ширкати Сардор бо тарзи махсус гузаронида мешавад ки ин раванд ном дорад диффузия. диффузия ва ду молекуле ки якҷо мешавад, молекулаи намак ва мағзи ҳамон офтобпараст, маълум чунки сираш дар ҳамон мешавад ки мо намакро дар мағзи ҳам офтобпараст метиҳем, на фақат дар болое ки мисол хоҳем ки шӯрноки дар пӯсти офтобпара бошад, мо дар мағзи офтобпараст метиҳем. пас аз ин донаҳо бирён ва баъд хушк карда мешаванд. ҳамагӣ то бастабандӣ маҳсулот 14 марҳиларо мегузарад. қисми бисёри ин ҷараён автоматик кунонида шудааст, вале ба ҳар ҳол дар ин сех 80 нафар коргар кор мекунад ва ҳамарӯза ҳазорҳо баста маҳсулот мебароранд. донакҳои сиёҳ, сафед, хурду бузург, мағзи бепӯчоқ, даҳҳо нав маҳсулоти офтобпараст. ширкати Сардор соли 2010 таъсис ёфтааст. агар замони нав ба кор шурӯъ кардани ин ширкат ҳамагӣ 9 корманд дошт, баъди 10 сол дар соли 2020 ин завод бо ширкати пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон кушода шуда буд ва акнун ин завод қариб 400 нафар корманд дорад. кори аввалин сехи Сардор дар як ҷои иҷора шурӯъ шуда буд. он вақт танҳо ғулачаҳои ҷуворимака истеҳсол мекард. соли 2020 бошад бо иштироки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон корхонаи наву бузурги ширкат ифтитоҳ ёфт, ки масоҳаташ чанд гектарро ташкил медиҳад. он калонтарин корхонаи истеҳсоли хӯришҳо ё худ снек дар кишвар ба шумор меравад. имрӯз ширкат 105 намуди маҳсулот истеҳсол мекунад. он ҳам бошад зери 6 бренди шинохта: донаҳои офтобпарасти Ҳавас, чипсҳои Чепс, нонҳои хушкшудаи Кок, сахичи Симбом, ҳалво, чӯбчаву ҳалқачаҳои ҷуворимакаи Симба. ҳамарӯза аз пайи баланд бардоштани сифатнокии маҳсулот саю кӯшиш ба харҷ дода истодаем. мо имрӯз саю кӯшиш дорем ки бо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва хушсифати худ Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоем. ин сехи истеҳсоли маҳсулот аз ҷуворимака аст. маҳз аз ҳамин гуна сех чандин сол пеш Сардор корро шурӯъ карда буд, вале он хеле хурд буд. ҳамагӣ 9 нафар кор мекарданд ва қисми зиёди корҳоро бо даст анҷом медоданд. имрӯз дар сехи барҳаво таҷҳизоти муосири хориҷӣ насб шуда қариб 30 коргар фаъолият мекунад. макаро аз бозори дохилӣ дар ин ширкат харидорӣ мекунанд ва тавре ки шумо мебинед ин ҷо
хуб талқон мешавад, орд мешавад ва ворид мешавад ба қисмати дигари истеҳсолӣ. Аз он ҷо ба ғулачаҳо табдил меёбад ва яке аз маҳсулоте ки воқеан ҳам бисёр ҷолиби хушмазза аст, ин воқеан ҳам ғулачаҳои ҷуворимака бо таъми шоколад аст ва ин дар бозор қариб ки аналог надорад ва яке аз маҳсулотҳои бисёр хоса дар бозори Тоҷикистон аст. ки фикр мекунам маззааш низ тамоман ғайри оддӣ аст. Ба ҳар сурат ман дар бозорҳо ҳамин гуна ғулачаҳои ҷуворимакаро бо таъми шоколад надидам. дигар ҷараёни ҷолиб ин истеҳсоли чипсҳои хос аст. дар сехи истеҳсоли чипс воқеан як зарҷираи бисёр ҷолиб аст. хуб аз ин ҷо агар омода мешавад хамир меравад ба боло ва он ҷо дар боло воқеан ҳам чипсҳо бурида мешаванд ва бо хати истеҳсолӣ ворид мешавад ба минтақае ки он ҷо бирён мешаванд ва баъд иловаҳо адвияҳо омехта мешаванд ва меояд то ҷое ки бастабандӣ мешавад ва таҷҳизоте ки шумо мебинед аксаран таҷҳизоти туркӣ аст ва як гурӯҳи махсуси кормандон ин ҷо фақат ба таъмири ин таҷҳизот машғул ҳастанд. марҳилаи омодакунии чипс чунин аст: омехтакунии ҷузъҳои хушк, пюреи картошка, крахмал ва иловаҳои там, шӯридани хамир, шаклдарории хамир тавассути экструдер, буридашавии чипс ва билохира бирён кардани он. аз ҳама марҳилаи зебои он. пас аз он тариқи сентрафуга аз равғани зиёдати тоза карда шуда ба хуштамкунандаҳо олуда шуда ба бастабандӣ мераванд. кулли 1.5 сол аст дар ҳамин сехи чипсӣ кор мекунам. мошин ҳаст, мебарад мебиёрад, хӯрок нисфурӯзӣ мекунам. дар шароити хуб беҳтарин. кори сабук хӣ нестай. ин сехи қаннодии ширкат аст. ин ҷо ҳалво истеҳсол мекунанд. дар ин ҷо беҳтарин анъанаҳои ҳалвопазиро нигоҳ доштаву такмил доданд ва ҳалвои сардор аз рӯи рецепт ё худ дастурамалӣ барои ҳама ошно таҳия мешавад. яъне ин ҳамон таъму маззаест ки ҳанӯз аз замони шӯравӣ барои дӯстдорони ҳалво ошно аст. ин маҳсулот дар баробари болаззат будан дорои маҷмӯи маводи барои ҷисму рӯҳ манфиатовар аст. махсусан ҳалворо мавсими сармо бо завқ харидорӣ ва истеъмол мекунанд. бояд гуфт ки коргарони ширкати сардор аз шароиту имтиёзҳо баҳраманданд. маоши миёнаи онҳо 2,5 сомониро ташкил медиҳад. кормандони фаъолу пешсаф мукофотпуливу бонус мегиранд. нақлиёти махсус онҳоро ба кор оварда аз кор мебарад. нисфи рӯзӣ бошад, онҳо бо хӯроки гарм таъмин мешаванд. кормандони собиқадор соле як бор ба истироҳатгоҳҳо фиристонида мешаванд. қисми зиёди кормандон бетаҷрибаву маълумот ба кор омаданд ва ба ҳамаи онҳо омӯзиш гузаронида шуда ба онҳо корро меомӯзонанд. коргарон мегӯянд кор зиёд душвор нест, чун ин ҷо таҷҳизоти муосир насб шудааст. ҳамаи онҳо истеҳсоли Туркия, Украина ва Чин мебошанд. воқеан ҳам молу маҳсулоти Тоҷикистон бо аз ҷиҳати экологӣ тоза будан, бо истеҳсол шудан дар ин гуна таҷҳизоти навтарин ҳатман бояд харидори зиёд дошта бошад ва дур нест он рӯзе ки ин ширкат метавонад ки маҳсулоти тоҷикиро дар тамоми дунё муаррифӣ кунад ва номи Тоҷикистон ва маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон албатта бо ифтихор садо медиҳад.
дӯстони гиромӣ, касоне ки барномаи моро то охир тамошо карданд, онҳоро тӯҳфаҳои интизор аст. лутфан зери ин навор бинависед ки шиори ширкати Сардор чӣ гуна метавонад бошад. Масалан, Сардор хӯришҳо барои тамоми оила, ё ки Сардор хоҳиши мизоҷ дастури мост, ё ин ки Сардор доимо бо худ бидор. холас шиоре биёфаред ва ҳамчунин шарҳ диҳед ки он чӣ маъне дорад ва чаро маҳз шиори пешниҳод намудаи шумо таҷассумгари ширкат шуда метавонад. муаллифони 10 шарҳи пурраву ҷолиб соҳиби борхалтаи пур аз маҳсулоти ширкати Сардор хоҳанд шуд.